салом алейкум шогирдои азиз. имрӯз насиб ҳамроҳи шумо медузем халати абманка пешаш утюг. духтаро ҳозир ман чӣ кор кардам? Пешака утюг буридам, ине фрузлин клей карда барои ки нағеҷа ане хел хат кашидам. ҳозир ҳами хел духтаро строчка мерему сини дарун вай карда медузем я буридигаву клейка мекунем пешака. духтаро вақте ки пешака ина духтем иси клейка ки кардем духтаро айку баъдан чӣ кор мекунем? Мешава ки ҳамира духтаро материали сиёҳ қатӣ мағзи бимонем. Мешава ки специалине лентаи тинка пахтагӣ мешава ки ленташ монем. аз сабабе ки мен лента дорам мағзиш воре намондамушу ленташ мемонам. духтаро акнун чӣ кор мекунем? Пешака вақте ки аз тара клейка кардем айнами вай мондаги айнамиҷа нами хел гирдогирди ҳами утуки ҳами қоламу пешакму анами хел ҳарди тарафда строчка мерем ҳами пешака духтаро ҳам и тараф ҳам и тараф нами хел монда хушрувак строчка мерем духтаро. духтаро ине ду маротиба строчка рафтам. акнун чӣ кор мекунем духтаро? ду маротиба строчка рафтам баъдан уту карда мобайни рости ҳами материала уту кардам мобайни ростша ёфтам духтаро. барое ки фаҳмотар шава барои шумо духтаро я бори дига мелқати инами хел мекашем барои бифаҳмем ки мобайнай. баъдан чӣ кор мекунем? лентае ки гирифтем дар пешак часпондем ай ҳами духтаро аввал сарша не хел медузему баъдан чӣ кор мекунем? анами хел дар мобайни рости ҳами материал монда ай ҳами пешак ай ҳами нуги пешак духтаро ҳами хел рост дар ҳами ҷои уту караги мобайни роста ҳами хел ду маротиба строчка мерем. агар хоҳем аввал дастӣ бидузен ё ки мехоҳем камака клейка часпонда баъд ин лентаро бичаспонен ё ки одамое ки опитни ҳастем метавонем ки сразу ҳами хел ду маротиба строчка бурем духтаро. шогирдои азиз ина ҳарди тарафи тасмара духтем лентара ине духтаро ягон ҷош каҷиклеби надора ягон ҷош ҷинҷ нестай. ина пешакаш духтаро ина духтаро ина тарафи чапанагиш ина духтаро ина рост строчка рафтагем. акнун духтаро вай мекунем витичкаша монда қача трапеция пора карда остинора мечаспонем духтаро. шогирдои азиз акнун остина пора мекунем. 3 сантиметр дарози остина зиёд гирифтам тамом духтаро. бари остина 17 сантиметр 1 сантиметр ҳаққи дарз 3 сантиметр камакак болоӣ меоем духтаро 3 сантиметр ҳам хел полукруг ине чихели остина бичнира мезанем ҳами хел духтаро мезанемаш мебуримаш. мобайни остинмо дарз омадагия духтаро дар ҷа лента мечаспонем. ҳозир ки бошад камакак 3 сантиметр даҳми бари поюни ҳами дублерин мечаспонем ки ҳарса надава. духтаро вақте ки дублерин часпондем ки тамом ки кардем инам хели лента 1 сантиметр бараш гирифта духтаро ай сини чапанаги ҳами остинмо ай сини чапанаги остинмо анами хел 1 сантиметр духтаро анами хел 1 сантиметр зиёд не строчка мерем анами хел гирдогирди ҳами чи кашидагим остини кашидагим анами хел духтаро строчка мерем. то инами ҷои нами мобайни остина медуземаш тамом мазах крипка монда мебурем духтаро. тарафи дигаришам духтаро ай ҳами сини дарзи остин омада ба мобайн намеоем анами хел духтаро. духтаро вақте ки духтем ки тамом кардем аввал анами хел уту карда баъдан ине мағзимона анами хел сини берун анами хел роварда духтаро анами хел утюг мекунем инами хел хушрувак аввал утюг мекунем духтаро инами хел тои мобайна ина духтаро инами хел утюг мекунем духтаро баъдан инами хел барои ҳами анами хел барои ҳами анами хел строчка мерем духтаро. духтаро вақте ки ҷара ду маротиба ки духтем акнун чӣ кор мекунем? ина лентара гирифта
1 сантиметрай бари лентамон духтаро. сари лентаро кам-как таҳ мекунем барои дар сини дирм биёбо 2 рӯз пас ришта шӯй нашава. ана мехел карда духтаро мобайни остинмон дарз дора ку ай сини дирм намехел монда духтаро намехел рост монда ба ҳами дарзи ки мобайни остинмон ҳамихел 2 маротиба строчка мерем духтаро. ягон клейка дастӣ духтан ҳеҷ чи дар кор нест. Просто рост остинай таҳ монда лентара ай боло ҳамихел 2 маротиба строчка мерем. Рои на тасмара часпондем ай ҳар ду тараф духтем. ин акнун духтаро акнун бари остина духта мечаспонем остина духтаро. шогирдои азиз ина киртаи мо тамом шид. камтар ороиш додем нигин часпондем дар ҷои абманкамон духтаро дар боло ремем. ина пешаки мо ина қадаш ягон ҷош духтаро кашол нест. трапеция задем қада. ина остинаш духтаро остинша ягон ҷош кашоле надорад духтаро. ина остини дигариш